мақсади истифодаи технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ ва дигар таҷҳизоти электронӣ дар муассисаҳои таълимӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаҳои давлатиро қабул ва татбиқ менамояд. Ҳадаф аз қабули барномаҳои давлатӣ ин рушди низоми технологияҳои иттилоотӣ, коммуникатсионӣ ва баландбардоштани сифати таҳсилот мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ бо истифодаи технологияҳои таълимии муосир, усулҳои инноватсионии таълим ва ташкили фазои ягонаи иттилоотии соҳаи маориф мебошад. Иттилоотонии муассисаҳои таълимӣ ин ҷараёни тағйироти мазмун, усулҳо ва шакли ташкили таълими хонандагон дар давраи гузариш ба таълим бо истифода аз технологияҳои инноватсионӣ мебошад. Дар доираи ислоҳоти раванди таълим, навсозии мазмуни он, усул ва шаклҳои ташкили ҷараёни таълим, зарурати якҷо намудани маводи электронӣ бо воситаҳои таълими анъанавӣ пайдо мешавад. маводи электронии таълимӣ бояд дар асоси технологияҳои навин коркард карда шаванд. бо ин мақсад дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон соли 2021 мактаби хусусии инноватсионӣ ба фаъолият оғоз намуд. мактаби замонавӣ барои 480 хонанда дар як баст бунёд гардида, раванди таълим дар он бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. дар мактаби хусусии инноватсионӣ муосиртарин шароит барои илмомӯзӣ аз ҷумла видеопроектор бо тахтаҳои электронӣ мавҷуд буда, раванди таълим ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ карда шудааст. дар синфхонаи компютерӣ хонандагон имкон доранд ки бо истифода аз шароити арзандаи илмомӯзӣ дар ин мактаби замонавӣ таҳсил намоянд. мактаб дорои беҳтарин шароити замонавӣ бо шароити замонавӣ муҳайё шудааст. алахусус синфхонаи компютерӣ яке аз беҳтарин синфхонаи дар мактаби хусусии инноватсионӣ ба шумор меравад ки он бо техникаҳои беҳтарини замонавӣ муосир таҷҳизонида шудааст. синфхонаи технологияи иттилоотии мактаби хусусии инноватсионӣ дорои 24 компютери замонавӣ буда, дорои 24 ҷои нишаст аст ва чӣ хеле ки маълум аст барои илмҳои дақиқ ва мантиқи талабаи хонандагонро рушд додан мо беҳтарин барномаҳои пешрафтаи ҷаҳони муосирро дар компютерамон насб карда барои хонандагон ҳамон меомӯзонем. дар барномаҳои омӯзишӣ аз синфҳои 5 шурӯъ карда то синфҳои хатмкунанда фарқ мекунанд ва забони таҳсил англисӣ мебошад. дар синфҳои панҷум агар зикр кунем, барномаҳои таълими онҳо мувофиқи китоби пешрафтаи Оксфорд Computing мебошад. дар он барномаҳои Scratch ки барои заминаи барномасозӣ яке беҳтарин барнома мебошад, мо ба хонандагон дар заминаи аввал меомӯзонем. дар синфҳои шашум ҳафтум бошад дигар барномае ки барои рушди мантиқи онҳо мусоидат мекунад пешбинӣ шудаанд. таваҷҷӯҳи хонандагон бениҳоят хуб аст. дар айни ҳозир хонандагон аз модаи он ҳама супоришҳое ки мо ба онҳо вазифадор мекунем, аз модаи онҳо хуб баромада метавонанд бо баҳои хубу аъло таҳсил карда истоданд. ҳамчун омӯзгори забони англисӣ гуфта метавонем ки ин мактаби мо бисёр бо таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. аз доскаи электронӣ ва аз лабораторияҳо мо инчунин истифода мебарем. дар дарси забони англисӣ бошад, аз рӯзномаи электронӣ ки ба монанди EduPage аст, аз он истифода мебарем ва тамоми волидон бошад аз савод ва тарбияи фарзандонашон бохабар мегарданд. барои дар ҷомеаи муосир ҳамқадам будан ҳар як узви он, бахусус наврасону ҷавонон бояд аз фарҳанги иттилоотӣ бархурдор бошанд. доштани фарҳанги иттилоотӣ дар соҳаи технологияи иттилоотӣ ба ҳар як ҷавону наврас имконият медиҳад ки соҳиби малака ва дониши муосир гардад. дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомии вилояти Хатлон ба ин масъала диққати махсус равона карда шуда, дар муассисаҳои таълимии ноҳия синфхонаҳои компютерӣ ва забономӯзӣ бо таҷҳизоти муосири электронӣ таъмин карда мешаванд. ҳамчунин аз ҷониби масъулини соҳа ба омода кардани омӯзгорони ҷавони забондон ва аз технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионӣ бархурдор тадбирҳои саривақтӣ амалӣ карда мешавад. компютеркунонии муассисаҳои таълимии ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар 60 муассисаи таълимии ноҳия
در مجموع 80% را در بر میگیرد. اجرایش برنامه دولتی برای سالهای 2018-22 40% را در بر میگیرد. در سال 2018 خریداری 120 کامپیوتر 63.1% را در بر گرفت. در سال 2019 71 کامپیوتر خریداری کرده 37.3% را در بر گرفت و در سال 2020 190 کامپیوتر خریداری کرده 45.7% را در بر گرفت. در مجموع 375 کامپیوتر در اساس برنامه دولتی خریداری کرده شد که این 39.4% را در بر میگیرد. کوشش کرده با مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه عبدالرحمن جامی، ریاست مالیه ناحیه عبدالرحمن جامی برای خریداری کردن کامپیوترها ما درخواست پیشنهاد کردیم. خریداری تامین تخته الکترونی در مؤسسه ها اجرایش 14% را در بر میگیرد. همین سمت هم ما کار کرده استودیم شعبه مالی و موافق با مقامات اجرایی دولتی و مالیه شعبه مالیه قطعی ما حرکت میکنیم که همین اجرایش همین تخته های الکترونی را در سالهای نزدیک با پرگی اجرا نماییم. تامین آموزگاران ناحیه عبدالرحمن جامی با پرگی در ناحیه کادرهای آموزگاری از همین فن‌هایی که زبان روسی، زبان انگلیسی و فن‌های اینفرماتیک با پرگی میرسد. خب این در 50 مؤسسه تعلیمی کابینت های اینفرماتیک فعالیت میکنند. من در سال 2019 کابینت اینفرماتیک ناحیه عبدالرحمن جامی در جمهوری سزاوار جای دوم گشت. در لیسه رقم 1 ناحیه عبدالرحمن جامی 520 نفر خواننده تحصیل می‌نمایند. این مؤسسه تعلیمی با 34 عدد کامپیوتر تامین بوده. سیمخانه لینگافونی نیز دارای تجهیزات معاصر تعلیمی میباشد که خوانندگان از آنها ثمرناک استفاده می‌نمایند. شوق و رغبت خوانندگان و حس احترام آنها به زبان‌های خارجی بیشتر و دوچند گردید. خاصه خوانندگان کوشش میکنند که زبان انگلیسی را توسط تماشا نمودن ویدیو رالیک‌ها و گوش نمودن اودیو رالیک‌ها بیشتر میخواهند که زبان انگلیسی را آموزند. این چنین توسط آموختن زبان انگلیسی توسط کامپیوتر آنها طرز استفاده کامپیوتر، خاموش کردن آن، نوشتن در MS Word و این دیگر برنامه‌هایی که برای آنها ضروری هستند میآموزند. پیش از آنکه که به ما سیمخانه لینگافونی دسترسی کردند، خوانندگان ما با طرز عنعنوی درس می‌خواندند. تنها توسط ایجاد کردن لغت‌ها درس‌ها می‌گذشت. خوانندگان ما مشق اجرا می‌کردند. البته این وقت زیاد را می‌گرفت. هنگامی که کابینت لینگافونی وارد شد، وقتی که طلبه در مانیتور شخصاً یعنی که به شکل فردی کلمه و واژه‌ها، عباره‌ها، جمله‌ها را می‌بیند در مانیتور، مسئولیتش دوچند می‌شود، حسش بیدار می‌شود و خواهشی آموختن را می‌نماید. و از ماه دکبر سال 2022 وصل نسل تجهیزات در ما دایر گردید. خوانندگان در آنها خیلی فعالیتی نظررس به نظر می‌رسد. مثلا ساختن پاپکه ها، فایل ها، چطور مثلا نصب کردن کامپیوتر، نسخه برداری نمودن فایل ها از جزدان دیگر به دیگر جزدان، یا که از فلش کارت به تلفن، از تلفن به یا که رساندن خبرها، حجت های ضروری رو می‌آموزند. باید گفت که تکنولوژی اینواسیونی کامپیوتری یک جزء جدا نشونده آدمان میباشد. در زمان معاصر باید هر یک آموزگار نوبسته از فن تعلیمی درس خود را با استفاده تکنولوژی اینواسیونی کامپیوتری گذراند. با اندیشه متخصصان چنین درس‌ها گوناگون رنگ، پر محتوا و شوق‌آور بوده صرفه وقت آموزگار و خواننده را تامین می‌نماید. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 6 ناحیه عبدالرحمن جامی نیز از تکنولوژی معاصر در روند تعلیم وسیع استفاده کرده می‌شود. خوانندگان در برابر تحصیل همچنین با استفاده از تکنولوژی اطلاعاتی کمونیکاسیونی برنامه‌های آموزشی ترتیب دادند.
ман барномае сохтам ки барои тестиҳои иҷро кардани забони англисӣ не балки забони англисӣ балки дигар забонҳоро низ метавонад ва ман ин барномаро бо ҳамроҳии устодам Воҳиду Шӯҳрат тақрибан дар давоми 2 соат ин барномаро сохтем ва вақте мо ба барнома дохил мешавем дар ин ҷо аввал номи ҳамон одаме ки барномаро иҷро мекунад менависем ва аз ин ҷо шурӯъ менамоем. Дар ин ҷо қариб 10 намуди тестиҳо мавҷуд аст ки бо забони англисӣ мебошанд ва бартарии барнома дар он аст ки хонандаҳоро ба донишгоҳҳо донишкадаҳо омода месозад. барнома низ боз ба забони тоҷикӣ низ мо сохтанӣ ҳастем ва нияти сохтан ҳаст. аввалан дар ин ҷо тестиҳо мебароянд. аз ин ҷо аз ҳамин се вариант яктоашро интихоб карда вақте тестиро ба анҷом мерасонем дар охир ба шумо нишон медиҳад ки чандтоашро дуруст кор карде ва чандтоашро нодуруст ва ҷавобҳое ки кадом дуруст кадом нодурустро нишон медиҳад. дар дарси компютер иштирок хонда истодем ва аз чӣ тавре ки гуфтанд ки асри 21 асри илми техника аст, мо аз он ба самаранок истифода мебарем ва барои насли наврас ҳамчун як пешравӣ ва соҳаи хеле хуб аст ки аз он дар ҳама ҷо истифода бурданаш мумкин аст. айни ҳол мо дар компютери худ мазмуни ҳамин довталабро истифода бурда истодем ки барои дар ояндаи мо дар донишгоҳҳои донишҷӯян пешрафт яъне огоҳӣ мешавем аз он ва аз инам хеле шод ҳастем ки дар донишҷӯи мо ҳамчун осонтар ва самаранок истифода бурда мешавад ва ҳар чизе ки ба мо дар дарсҳо хеле нофаҳмо аст метавонем дари шабакаҳои интернетӣ пайваст шуда аз он истифода барем ва метавонем ки ҳар чизе ки лозим аст аз он баҳравар шавем. татбиқи ҳарчи васеъ технологияи иттилоотиву коммуникатсионӣ яке аз самтҳои афзалиятнок дар замони ҷаҳонишавӣ ба ҳисоб меравад. дар ноҳияи дӯстии вилояти хатлон 15 000 хонанда дар муассисаҳои таълимӣ ба дарсомӯзӣ фаро гирифта шуданд. вобаста ба шумораи муассисаҳои таълимӣ ва хонандагон дар ҳудуди ноҳия харидории компютерҳо, тахтаҳои электронӣ ва дигар таҷҳизоти муосир ба роҳ монда шудааст. тавре иттилоъ дода шуд, харидорӣ ва муҷаҳҳазгардонӣ бо технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ ва дигар таҷҳизоти электронӣ дар мадди назари масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва шуъбаи маориф қарор дорад. дар доираи барномаи амалӣ намудани технологияҳои иттилоотии коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурияти Ҷумҳурии барои солҳои 2018-2022 бисёр корҳои мақсаднок амалӣ гардид. айни замон дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ноҳия 15 000 нафар хонандагон ба омӯзиши фанни технологияи иттилоотӣ ҷалб шуданд. иҷроиши барномаи мазкур дар умум 88%-ро ташкил намуд. мо барои ҳар сол нақшаи харидории компютерҳо, тахтаи электронӣ, видеопроекторҳо таҳия тасдиқ мегардад ва дар асоси он кор пеш бурда мешавад. чӣ тавре ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, фанни технологияи иттилоотӣ яке аз фанҳои шавқовар аст, ҳозирзамон аст ва ҳама соҳаҳо ба технологияи иттилоотӣ нигаронда шуда истодааст. истифодаи васеъ он ба роҳ монда шуда истодааст. бинобар ин таваҷҷӯҳи хонандагон омӯзгорон низ ба ин фанни таълимӣ хеле зиёд аст. вобаста ба омода намудани кадр, албатта кор аз синфи як оғоз мешавад, яъне дар ҳар як синф аз тарафи роҳбарони синф пурсишҳои интихоби касб гузаронида мешавад ва дар аллакай аз синфҳои 9 то 11 дар ҳамкорӣ бо маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурияти Тоҷикистон омӯзиши имтиҳонҳои марказнишиндаи дохилишавӣ гузаронида мешавад. раванди бақайдгирӣ, ҳуҷҷатсупорӣ, имтиҳон ҳама мавриди омӯзиш қарор дода мешавад ва яъне ихтисосо аз рӯи 5 кластер омӯзиш карда мешавад. айни замон аз фанни технологияи иттилоотӣ албатта норасои кадрӣ ҷой надорад. мавриди қайд аст
дар аввали соли таҳсил албатта мо нароси кадри омӯзгорӣ дар моҳи сентябри соли 2022 ай фани забони русӣ, англисӣ ва фанҳои дақиқ аз ҷумла технологияи иттилоотӣ ҷой доштаанд. Дар ҳамкорӣ бо аҳли ҷомеа аз ҷумла омӯзгорони собиқадор, ҷалби омӯзгорони собиқадор, мутахассисони ҷавон норасоии кадрӣ бартараф карда шуд. вобаста ба компютерикунонии муассисаҳои таълимӣ, муассисаи таълимии мо имрӯз дар синфхонаи компютерӣ 25 адад компютерҳои замонавӣ насб карда шудааст, ки ҳамарӯза бо хонандагон омӯзгори фанни технологияи иттилоотӣ корбарӣ карда истодааст ва баҳри баланд ба доштани фаҳмишу дараҷаи дониши хонандагон дар ҷодаи технологияи муосир кӯшишҳо ба харҷ дода, ба ғайр аз ин боз дарсҳои иловагӣ ташкил карда баъд аз дарс бо хонандагон кор карда истодаанд. илм дониш рӯз то рӯз тараққӣ карда пешравиҳо дар тамоми ҷомеа ба тариқи баръало намоён аст ва хонандагон омӯзгорони муассисаи мо низ кӯшиш ба харҷ дода истодаанд, ки дар ин ҷода фаъолияти хуб намуда барои дониши фаҳмиши хонандагон аз фанни технологияи иттилоотӣ тамоми чораҳоро андешида истодаанд. айни замон дар муассисаи мо як нафар омӯзгор аз фанни технологияи иттилоотӣ кор ва фаъолият карда истодааст, ки ҳамин хонандагонам ба пуррагӣ омӯзиши ҳамин фанна таъмин намуда истодааст. зина ба зина дар ҳамин озмунҳои минтақавӣ, муассисавӣ, минтақавӣ ва ноҳиявӣ, вилоятӣ аз муассисаи мо низ аз фанни технологияи иттилоотӣ иштирок мекунанд, иштироки фаъолона доранд. ҳадафи роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат аз қабул ва андешидани тадбирҳои мушаххас дар соҳаи маориф ин бархурдон намудани насли наврас аз технологияҳои муосири иттилоотиву коммуникатсионӣ ва истифодаи усулҳои нави таълим дар ҷараёни дарс мебошад. бо дарки ин масъала дар ноҳияи ҷалолиддини балхии вилояти хатлон таваҷҷӯҳи зиёд равона карда шуда таҷҳизоти муосири иттилоотиву коммуникатсионӣ харидорӣ мегардад. мо дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар соли 2022 ва 2023 24 адад тахтаи электронӣ, 24 адад видеопроекторҳо харидорӣ намуда ба онҳо таъмин намудем. мо аз вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба муассисаҳои таълимӣ 6 адад доска электронӣ ва 6 адад видеопроектор дастрас намудем. аз ҳисоби мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти вилояти хатлон 15 адад тахта электронӣ ва 15 адад видеопроектор ба муассисаҳои таълимӣ дастрас намудем. аллакай ба хонандагони мо дастрас ба ҳамаи муассисаҳои таълимии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ доскаҳои электронӣ ва видеопроекторҳо мерасанд, таъминанд ва хонандагон бо ҳамроҳии омӯзгорон аз онҳо истифода мебаранд. дар соли 2023 ният дорем, ки аз маблағҳои буҷети ноҳия ба ҳамаи муассисаҳо харидории компютер ва доскаҳои электрониро идома дода ба дигар синфхонаҳо, масалан ба синфхонаҳои химия, биология, ки онҳо барои пешравии дарс лозиманд, ба онҳо харидорӣ ва дастрас менамоем. дар ҷаҳони муосир бо суръат тараққиёбанда фаъолият ва рушди соҳаи маорифро бе истифодаи воситаҳо ва технологияи муосири иттилоотӣ коммуникатсионӣ тасаввур кардан ғайриимкон аст. мавриди зикр аст, ки сиёсати давлатӣ дар соҳаи маориф ба истифодабарии технологияи иттилоотӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ба баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ, ташкили махзани рақамии ягонаи маводи таълимии электронӣ, рушди заминаҳои муосири моддию техникии муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ба воситаи мунтазам аз нав таҷдиддани онҳо бо техникаву технологияи ҳозиразамон ва ташкили торнамои ягонаи иттилооти соҳаи маориф равона гардидааст.